سرخط خبرها امامعلی رحمان رئیس جمهوری تاجیکستان به روسیه رفت. آغاز مویکوبی عمومی بین کودکان در تاجیکستان. در ماندن 500 ماشین باربر در گذرگاه گمرکی اختیلیک. салом бинандагони азиз, бо умеди он ки сиҳатманду саломат ҳастед. навиди бо мудодиро аз душанбе тақдиматон мекунем. имрӯз 21 ноябр аст. эмомалӣ раҳмон раиси ҷумҳурии тоҷикистон имрӯз 21 ноябр бо як сафари расмӣ ба русия рафт. дафтари матбуоти раёсати ҷумҳурӣ гуфт ки эмомалӣ раҳмонро дар ин сафар муовини сарвазири тоҷикистон, вазири корҳои хориҷӣ, ёрдамчии президент оид ба масъалаҳои робитаҳои хориҷӣ, вазирони мудофиа, корҳои дохилӣ, рушди иқтисод ва савдо, саноат ва технологияҳои нав, энергетика ва захираҳои об, нақлиёт, меҳнату муҳоҷират ва шуғли аҳолӣ, маориф ва илм, кишоварзӣ, фарҳанг, молия, раиси кумитаи меъморӣ ва сохтмон, сардори хадамотҳои гумрук ва иҷро, президенти академияи илмҳои тоҷикистон ҳамроҳӣ доранд. қарор аст президент эмомалӣ раҳмон бо раҳбари Русия Владимир Путин мулоқот кунад. қаблан оҷонсии расмии ТАСС Русия хабар дода буд ки баъди Москав эмомалӣ раҳмон барои ширкат дар ҷаласаи сарони кишварҳои узви созмони паймони амнияти дастаҷамъӣ ба шаҳри Минск парвоз мекунад, ки он ҷо низ иштироки Путин дар назар гирифта шудааст. Тоҷикистон ва Русия шарикони стратегӣ дониста мешаванд. Русия дар хоки Тоҷикистон азимтарин пойгоҳи низомии хориҷияшро ҷой додааст. соле то 1 миллион шаҳрванди Тоҷикистон ба Русия барои кор мераванд, вале маҳз муҳоҷирони тоҷикистонӣ ба қавли ҳомиёни ҳуқуқ аз беҳимояттарин қишри коргарони хориҷӣ дар ин кишвар дониста мешаванд, ки вобаста ба тағйирёбии муносибатҳои байни раҳбарони ҳарду кишвар мавриди фишору азият қарор мегиранд. аз 20 то 30 ноябри соли ҷорӣ маъракаи эмкунии кӯдакони аз 1,5 сола то 5 сола бар зидди бемории пневмококи ё роҳҳои нафас шурӯъ мешавад. вазорати тандурустии Тоҷикистон хабар дод ки дар ин рӯзҳо ҳудуди 840 000 кӯдак дар 65 шаҳру навоҳии кишвар аз ҷумла шаҳри Душанбе моякӯбӣ мешаванд. пневмококи беморие мебошад ки асосан кӯдакон ба он гирифтор мешаванд ва он метавонад бемориҳои роҳи нафасро ба вуҷуд орад. тибқи омори созмони ҷаҳонии тандурустӣ ҳамасола дар саросари ҷаҳон то 500 000 кӯдакони то 5 сола аз сирояти пневмококи мефафтанд. мақомоти тоҷик гуфтанд аз ин хотир ваксинаи зидди сирояти пневмококи ба тақвими миллии эмкунӣ ворид карда шуд. дар гузашта як пажӯҳиш миёни кӯдакони то 18 сола дар Душанбе муайян карда буд ки ҳудуди 30% кӯдакон дар пойтахт солим ҳастанд ва 70% дигар аз бемориҳои мухталиф аз ҷумла бемориҳои шадиди роҳи нафас ва асаб ранҷ мебаранд. дар гуфтугӯҳо бо миёнравии Қатар ва иштироки Иёлоти Муттаҳидаи Амрико, Исроил ва Ҳамос барои оташбаси 5 рӯза дар навори Ғаза созиши пешакӣ ҳосил шудааст. нашрияи Вашингтон Пост бо истинод ба манбаъҳои огаҳ аз шартҳои созишнома иттилоъ дода ки қарор аст Ҳамос дар асоси ин тавофуқ 50 асири дигарро озод кунад. дар шӯрои амнияти миллии Иёлоти Муттаҳидаи Амрико гуфтанд ки то ҳол созишнома ба имзо нарасидааст. мақомоти Исроил низ чунин созишеро рад карданд. қаблан хабар дода шуда буд ки Исроил аз гузинаи созиши пешин барои раҳоии 50 гаравгон дасткашӣ дар маҷмӯъ теъдоди асирони Ҳамос ба 240 нафар мерасад. расонаҳо менависанд ки фишорҳо ба девони вазирони сарвазир Беньямин Нетаньяҳу ҳам дар худи Исроил ва ҳам аз ҷониби Иёлоти Муттаҳидаи Амрико барои раҳоии гаравгонҳо афзоиш меёбад. дар гузаргоҳи гумрукии Охтилек дар марзи Қирғизистон бо Қазоқистон рӯзи 20 ноябр ҷамъшавии мошинҳои борбар мушоҳида мешавад. хадамоти марзбонии Қирғизистон иттилоъ дод ки то соати 11 рӯзи 20 ноябр дар ин гузаргоҳ 500 мошини борбар ҷамъ шудааст. ин ниҳод мегӯяд ҷамъшавии мошинҳои борбар дар марз ба мавсими афзоиши содироти маҳсулоти кишоварзӣ рабт дорад. хадамоти марзбонии Қирғизистон гуфт ҳамаи гузаргоҳҳо дар марзи байни Қирғизистон ва Қазоқистон ба таври маъмулӣ фаъолият доранд ва мақомоти ду кишвар монеае эҷод накарданд. бори охир дар марзи ду кишвар охири моҳи октябр ҷамъшавии мошинҳо мушоҳида шуда буд. сокинони Тоҷикистон дар муқоиса ба сокинони кишварҳои дигари минтақа барои харидҳо бештар хушбин буданд. ин омори тозаи созмони Freedom Finance Global аст ки дар пайи пурсиши 1200 сокини Тоҷикистон ба даст омадааст. сокинони Тоҷикистон ҳамзамон ба ин назаранд ки шароити иқтисодӣ дар кишвар беҳбуд ёфтааст. оё ин назарпурсии созмон то куҷо метавонад воқеият дошта бошад? хабарнигорони радиои озодӣ назари сокинони Душанберо дар ҳамин маврид пурсиданд ки ҳамроҳ мебинем. метавонем чӣ метавонем имкон дорем кор мекунем мехалем. не охи студентем чӣ хел бихарем. вақте ки мумкин диплом бигирем ба мешавад.
آوازه نداریم. آوازه در وای این سال زمانه نه. خیلی وای زرپلاته ها کم ایسابی همون خوراکواری جهاز همون معاش شما برمی‌خواد چی میشه؟ همه چی دارم و هیچ کم نیستم. خیلی امی قوت رسد میشود اما چی خریدم تا چنین مبلغ داشتم میخریم مثلا میخرم با زندگی یعنی امی خوندم مقصد دانشگاه را پلیس سوس همه برای همون دانشگاه صرف میکنیم نه اگجو نو خانه برای چی؟ خانه دا کار برده است خب تا راستی دا کار میکنیم بیرون کار کرد نه یک همه چیز نمیتونیم خرید مثلا همین کار خودتون برای خرید چیش امکاناتون به چی میرسه؟ همین زندگی رفته است تابو اگه که بسازیم ماشین خیلی دیگه نمیشه تو نره خروجه کار نکنی دیگه هم که همون زندگی پیش میره تابو امکانیت نه امکانیت شغلی ندارم حالی ندارم در نیمه همین کاری که خودتون میکنید برای خرید چیش خوراک ماشین خرید کردم میتونم خریدار کردم میتونم خانه ده ولی کمک دیگه اش مونده است باید هم جمع کنید خونه‌ش هم میگیریم نصیب خدا خواه امکانیت همون چیزی که هر روزه آدم مقصد به خوراک لباس باشد مثلا ماشین خونه نه برای اونی که معاش میانه حاضر در تاجیکستان 100 یا که $150 از سببی که نرخ‌های که در بازار در مغازه باشد امکانی خرید دلخواه چیز نیست برای چی که معاش کم نرخ‌های یک اگر با ارد مقایسه کنیم یک قبچه ارد 50 کیلوگرم ارد 320 تومان است این 30% معاش یک نفره. بیننده‌های عزیز اگر شما هم در این باره گفتنی دارید زیر این ویدیو حتما به ما نویسید. بازی دور دوم مرحله انتخابی جام جهانی فوتبال 2026 میان تیم‌های ملی پاکستان و تاجیکستان امروز 21 نوامبر برگزار می شود. این بازی گروه جی در ورزشگاه جی 9 شهر اسلام آباد ساعت 14 به وقت دوشنبه آغاز می یابد. فوتبال بازان تاجیک با پیراهن‌های سفید و میزبانان با پیراهن‌های سبز به میدان می آیند. بخش یک روزی تاریخ را همکارم خیرمان بخازاده تقدیمتان می کند که مهمترین تحولات تاریخی 21 نوامبر را فرا می گیرد. 21 ноябри соли 1989 эъломияи ҳуқуқи кӯдаки созмони милали муттаҳид қабул шуд ки тоҷикистон 4 сол баъдаш зери он имзо гузошт. ҳадаф аз ин санади муҳим таъмини ҳама ҳуқуқҳои кӯдакон, пешгирӣ аз марги навзодон, таъмини атфол бо таҳсил ва пешгирӣ аз меҳнату кори сангин мебошад. 21 ноябри соли 2013 бо қарори идораи фарҳанги созмони милали муттаҳид ЮНЕСКО бузургдошти 700-солагии донишманд Мирсаидалии Ҳамадонӣ аз ҷониби Тоҷикистону Эрон дастгирӣ шуд. Мирсаидалии Ҳамадонӣ дар солҳои 1314-1385 зиндагӣ карда дар шаҳри Кӯлоб ба хок супурда шудааст. ҳоло мақбараи вай яке аз ҷойҳои зиёрат дар минтақа ба шумор меравад. ва яке аз таблиғкунандагон ва ҷорикунандагони ислом ва фарҳанги ислом дар водии Кашмир ба шумор меравад. 21 ноябр рӯзи ҷаҳонии телевизион таҷлил мешавад ки як инқилоби рақамие дар қарни 20 эҷод кард. дар тоҷикистон ҳам бинандаи телевизион зиёд аст ва 6 шабакаи телевизиони давлатии сартосарӣ, телевизионҳои маҳаллӣ дар шаҳру вилоятҳо барномаҳои хабарию тафреҳӣ пешниҳод мекунанд, вале теъдоди телевизионҳои хусусӣ ба хотири шароити сахти муҷаввизгирӣ хеле кам аст ва дар доираи маҳдуд пахш мешаванд.
қурби рубли русӣ нисбат ба дирӯз боз 1 сомонии дигар боло рафт. Субҳи имрӯз 1000 рубл ба 124 сомонӣ баробар аст. Бар асоси қурби таъин кардаи Бонки Миллии Тоҷикистон, имрӯз 100 доллари амрикоӣ ба 1095 сомонӣ ва 100 евро ба 1196 сомонӣ иваз мешавад. бинандаҳои азиз, шумо ҳам ба мо назару пешниҳоди худро нависед ва аксу видеои ҷолиб фиристед. То фардо дар ҳамин барнома худо нигаҳдор.